грандиозный акция рафтестай тамошобина материала фасониша диден ягон ҷодаи нарх нестай. Нигоҳ кунед, ино ҳарири французкиян. Материалошон ҳичи намеша, на обда медрояд, на рангш дигар мешава. Беҳад хушрӯ бе утюг мешава пӯшия. Утюг намекунед ира. Хулас нигоҳ кунед, сангош шишагӣ. Нархи ино бовар мекунед 180 сомон буд як либосаш. Ҳозир бошад акция рафтеста як либосаш 140 сомонай, лекин агар ду либос гирен духтаро 120 сомонӣ метиҳанд. Мана марҳамат сангоша бинен чихо хушрӯ дизайн кардагиай. Кадомша мегирен ина расветкои фасон ва ина сафедчам ҳастай. Диден чихо хушрӯ саб букаки фасонакай духтаро. Ина оранҷвишам гули хадавои фасон. Марҳамат кас седа дар корай духтаракои азиз. Инай бу гулшам хушрӯа ишам сангоша аҳамият додестен шишагӣ санги Сваровски тоза 140 сомон донада 120 сомон агар аз дута боло бигирен 120 сомонӣ хулос. Мана холаҳои тӯйдор, арӯсакҳои хушрӯ, духтаракҳои азиз, ина касе ки барои ид кирта кардания гирифтания ина бо итальянкорам хали кадена ва дидена тамошобино ина 120 худуш сангша. тамошобино диден итальянкои оригинал 120 сомон. Доставка аз ду либос болояй. Марҳамат 120 агар дута гирам. ай дута болояй. Тамошобино агар якта гирен 140 якта гирен 140 сомон. Сангош оригинал. Ина гулгулои хадавой, гулои фасон. Рақамо ҳаст дар рӯи экран. Доставка кати фақат кор мекунанд. Мана интихоб кунен, бурдар расонанд. Ино итальянкои оригинали атлас вияй конам хеле духтаро мулоимак ва иқа хушрӯи сиёҳуш гулша диден духтарако чихо фасонай бои. Марҳамат оз як сиёҳаки дигаам дора, угулам аҷоиботай. Нишонтон метиҳанда бинен духтарако. Мана кабучам фасонак. Хулоса бурд мекунен. Ҳамин интихоб кунен, бурдар расонантона бурд мекунен. Барои ки материал хушрӯай арзон шудагиай. Мана ишам фасонак будааст. Мана марҳамат. Ишам итальянкаяй? Ҳама ё итальянка. Итальянка хулоса. Ана сиёша диден духтаро чихо фасон. Аҷоиб. Иша ишта хушрӯ моделакода гап нест. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ аст. Мешавад тамошобино боварӣ дорум маъқултон шид. Хайр, саломат бошед.